ассалому алайкум аҳли гурӯҳ. Ба мардуми саховатманди Чорқишлоқ ҳазор раҳмат мегӯем, ки мана ҳамин рӯз яктушон бурондан гуфтанд, ки худо мекунем Чорқишлоқ ягон хел буҷа ҷамъ накунитон. Гуфтанд хай 750 сомон даромадагӣ буд шоти моба. ҳамуна хоҳиш карданд, ки мо худо мекунем 750 сомон пули ҳамун хоҳарбондагӣ матан чо кунем. Гуфтам агар ҳамун сандуқи хайрия ҳамун ҷанозаба ҳафтан гирифтаи мо худомо ҷобаҷо мекунем. Гуфтанд боқӣ ягон нафар парешон набошитон, ягон ҷо пул маблағ нагузаронитон. илтимос хоҳиши ман ҳамин. барои ман ҳамин кифоя аст, ки як ҳамшаҳри худашон Чорқишлоқ ҳамқишлоқи худашонро дастгирӣ карданд. ҳамо ҳазор раҳмат. боқӣ саломат бошон, дар паноҳи Парвардигор бошон. аллоҳу акбар.